Yo, Лексам фирикма то амирӯза ман ба дӯстдории ягон духтар бовар надоштам. Ай саргузаште як духтарак ба номи Таманно ки қати як ҷавоне шинос мешавад ба номи Фотеҳ 19 августи соли 2015. Ай рӯз 3 сол мегзарад. духтараки мактабхон хонаши най дунё бехабар ҳишаша дарса хондан мактаб бар саҳар намедонист чи ай ишқ чи ай дӯстдорӣ сараш хам мерафт меомад надошт парвои ошиқӣ рӯзе хати ҷавоне шинос мешавад дил мебанда рӯз ба рӯз ошиқаш мешавад хатиш гуфтам механда дунёш рангин меша ай ҳаёт рӯзӣ дарс мактаб хондан тамом смс бозӣ шавои дароз алоқа бедор то саҳар суҳбатҳои гарму ширин асал ҷоми ҷигар ҳар вақте ёд кардам мегуфт дили дихта гум мезад чизе мегуфт иҷро мекард фақат гапи ту мега ваъдаҳои бисёр мета тӯй мекунем фақат сабр ба гапам ки корои хонара ёд бигӣ бикун сатр бадай хатми мактаб мега дӯст дорин донишгоҳ наспор зид меброяд да гапи падару модар аз бор ма хондан намехом дӯст доштам иҷозат надод очам хонатон меравад тӯй меша гуфта вадам дод лекин рӯз ба рӯз рафторои пачам дига мешид ду се рӯз дар як бор занг оса оса як ҳафта шид баҳона болои баҳона вақтра дорум кор бисёрай дихта ҳар шав телефон дара занг ша интизорай э худо чӣ гап боша шояд ки хафаш кардам шояд нафаҳмида тарафиш гапи ноҷоз задам фикр мекард чӣ хато кардам хича намебахшид суратоша ҳар шав овуш гирифта хоб мешид рӯзе фоткаи бачара мебинад дар тели дугонаш дасту по беҳаракат бовар намекунад бади чашм смсоша мебина бовар намекунад наход мебина ваъдаҳоера ки ҳар рӯз даи медод саршада девол мезанад дод зада гирём ди чашм барои кадомаш бусӯзад дугонаш ё дӯстдошташ занг мезанад да бача занг наза кор дорам ҳаром асалу ҷонгӯӣ тамом занг наза чата фалон ҳо дурӯғ буд ваъдаҳом барои истифода будӣ чизе гуфтум бовар мекардӣ ту сода будӣ дӯст намедоштум ай аввал ошиқи дугонатум ай аввал дар кор набудӣ давай дигар телефон накун ашкои духтарезон асалам ту чӣ гуфтестай гапҳои задагита худет ту фаҳмидестай ман чӣ мегум мешава хонагӣ ёра чӣ бугу манаки кора байни ё илам сиё накрума дили сангини бача намесӯзад дагирияош телефона даруш хомӯш ҷони номерош ҳарчав интизори зангиш гарчи када буд хиёнат сахти бад ошиқаш буд беҳад када буд одат ҳаршав норому гирён хотираош пеши рӯш э худо куҷошид дӯстдориш куҷошид рӯзои хуш худаш медонист худо сахтай чанд қадар дардиш ҳама кора мекард бароша то розӣ буд да маргаш ишқи ширину пурай меру муҳаббатшон тамом 3 сол гузаштаи кора нек духтара голям пасмо сабти мусиқӣ ва овози тоза аз студияи Хатлун Продакшн.